салому алайкум дӯстон. Чӣ гуна фаҳмем ки кабели антенна вайрон аст, яъне кабели лаълӣ. бародаро, дар ҳолате ки сигнал отсутствует мегӯяд, дал-6 иҷа ҳардаш 0 мебурора, ҳардаш 0 аст, ҳардаш 0. оз бародаро меню медароем. окей мекунем. настройки антен. агар палой бубурора бародаро 4 та 0 мемунем. мезанем. дальше настройки антенна медарем. бародаро, дар ҳолате ки сигнал качество ҳардаш 0 боша, дар ҳамин ҳолат бародаро аз ҳисоби кабел мешавад, барое ки масса нест. дар ҳолате ки ана михел ҳардаш ки 0 боша бародаро, дар хотир доред ки айби кабел аст. мо кабела правека мекунем. кабеле ки ай лаълӣ омагия, антенна омагия, мо мебинем ягон ҷош агар пайваст боша, мебинем правека мекунем. ягон ҷош значи абрив ай, кандаги ай, кандагиро правека мекунем. агар прибори антенна созкунак дошта боше мавҷува, ҳамон қадри осонтар ай дефекта ёфтан. правека мекунем. дефекта ки ёфтем куҷош ҳолатое мешавад ки қатъ мешавад, ягон ҷош мешикана, симе ки зарди рафтагия он мешикана, аммо ки шикаст ин мехел ҳардаш 0 мешавад, масса нест, масса гум мешавад. ин буд чӣ гуна фаҳмидани дефекти кабел. боқӣ дар паналҳо бошед.